قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубутан сиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. имрӯз мехоҳам шуморо боз бо як канали бонуи пурҳунар шинос кунам. э хоҳарҷони мо каналшона нав кушодагиянд ва ба дастгирии мову шумо ниёз доранд. дӯстони азиз, апаву хоҳарои меҳрубон, ҳамаи пухтупазҳои хоҳарҷон ба дараҷаи олӣ шаид. дӯстони азиз, бо тамоми нозукиҳояш нишон дода фаҳмондагиянд. э хоҳарҷони мо қатъи аҳли оилашон дар олмон зиндагӣ мекунанд, соҳиби 4 фарзанд ҳастанд. канали пухтупаз барои мо бонувон ҳамеша дар кор аст. дӯстони азиз, ячи ба худмон меомӯзем ва бинен чӣ хел салатҳои хушрӯ ва бомазза омода кардагиянд. беҳтарин каналай дӯстони азиз ва ба ман хело ҳам маъқул аст. умедворам ки ба шумо низ маъқул мешавад ин канали хоҳарҷон. номи канали хоҳарҷон лаззат аст ва ҳамаи пухтупазҳояшон лаззати нотакрор аст. дӯстони азиз, ира бинен чӣ хел хушрӯ омода кардагиянд. кадом якта ира таъриф кардан ман намедонам. дӯстони азиз, ва беҳад хурсандам ки ҳами хеле бонувони тоҷикои мо ҳунарҳои худшона дар мо нишон медиҳанд. он рӯза самбусае ки пухта будам, ина ай ҳами самбусаҳое ки хоҳармон пухтагӣ буд, ай рӯи ҳами гирифтам, оро додам. дӯстони азиз, умедворам ки канали хоҳарҷона ҳатман дастгирӣ мекунед. дӯстони азиз, силкаи канали хоҳарҷона дар якум комментария закрепит карда мемонам. имрӯз мехоҳам ҳамроҳи шумо камтарак суҳбат кунам. дӯстони азиз, пеш тез влог мекардам, ҳози камтар дастом бандай. дӯстони азиз, давутози документҳо қатъиём, барои ҳамин дер влог кардаистам. хай дерам нестай, 4 рӯз дар як бор. рӯзи душанбе рафтам барои прописка кардан документҳоро супоридем МФЦ-да ва пагашда шнидам ки кӯдаком дар иҷа набошанд, ҳам регистратсия карда мешидай. барои ҳамин рӯзи сешанбе хестем, қатъи соҳиби хона бо рафтем. гуфтам барои чӣ қатъи кӯдакот як рӯз да насупоридӣ. ман хай дурӯға гуфтам ки документҳои кӯдаком дар хона буд, барои ҳамин наёвардам. ва гуфтанд ки агар не гуфт ана ай хитта мегирӣ, баъд кӯдакота месупорӣ. рости гап фарзандои ман дар иҷа набошанд, ҳам ман материнский капитал пособия гирифта метонистам. барои ҳамин хеле хурсандам. ҳози кор набуромадаистам акам. насиб кардагӣ боша, мумкин рӯзи ҷумъа документҳои ман мебурояд, регистратсиям ва сразу кӯдакома месупорам ва мерам пенсионный фонд, сразу снилсомона мегирем, ай кӯдакора мегирам, ай хидма постояннида чӣ мекунам, оформит мекунам. пропискаи хидма мегирам, насиб кардагӣ боша, сразу загранда месупорам. ва боз як хабари хуш дорам баҳри шумо дӯстони азиз. заграндам мегирам ва тоҷикистон мерам, барое ки 3 сол шид. ана мехоҳам климитора алиш кунам барои саломати худам. ростӣ ман тоҷикистон раҳкӣ набудам. шавҳарам худшон ҳами саҳар хестанд, гуфтанд ки тоҷикистон бира правота ман ҷурама мегум алиш карда метиҳанд. правамам 9 сол шид гирифтагима, барои ҳамин алиш карда мебиём. аввал гуфтам шавҳарма ки да ҳамиҷа айсар мехонам. гуфт 9 соле ки ана стаж ҷамъ шидагай ва ҳайф мекунӣ, бира гуфт алиш карда биё, баъд да иҷа экзамен месупорӣ, правая мегирӣ, я мошинат мехарам. рости гап беҳад хурсанд шидам. ман ки госпрограмма қатъи супоридам. дӯстони азиз, барои ҳамин давлат мода ёрдампулӣ бояд бития. барои ҳамин ҳози ман бояд сини калуга равем. ана духтаре ки документҳои маро тайёр карда додаистай, духтари тоҷикай, ҳамара мада фаҳмондаистай ва гуфт сари ҳар 3 фарзандот 20 000 мегирӣ, хиттам 20 000 бо ҳамин чанд сми расход кардӣ, авай пулота мегардонанд метиҳанд. рости беҳад хурсанд шидам. гуфтам ки хайсоз ҳамин 4-5 моҳе ки бекор хоб будам дар ҳамин хона, пулош мебурояд, хай бо
хонамона шавҳарам соз кардан мегиранд насиб иншааллоҳ. бояд ман вақте ки регистратсия дар хидма прописка додам, бояд гудакомам сразу медодам. ростӣ ман фикр кардам гудако биёям, баъд гудакора регистратсия мекунем, не ки ана якҷоя қатъи хидм бояд супорам. ӯ хо ҳастанд нестанд, ӯ фарқ надоштай. дар иҷа боша мара шавҳарам платни поликлиника рӯй кардам барои саломатии хидм ва бояд ман узи щитовидка мегузаштам. ина 700 рубл будай. медонистам ки арзонай, ман барвақт меомадам. узира гузаштам. худора шукр узило ки ман калон нашидай. ҳамон 6-7 моҳ пеш чӣ хел буд, анам хел истодай. дӯстони азиз, худора шукр калон нашидай. агар калон мешид гуфта будан ё лечение мекунем ё оператсия. не, худора шукр созай, калон нашидааст. ина иҷа боша бозори Бухоро. дӯстони азиз, очаи ман тӯй рафта буданд, қатъи ҷияношон, ана янгашон, ҳама каса 4-5 кас шида Бухоро тӯй рафтанд. ин бозори Бухороай. дӯстони азиз, каме боша баҳри шумо гуфтам очама навор кунам. ҳоли насиб кардагӣ боша иншааллоҳ соғ саломат рафтам расидам. ҳатман аз ватан ман шумо дар наворҳои ҷолиб карда мепартом. дӯстони азиз, ҳар саҳар айхоб мехезам, духтарчам даравда телефон мекунад, телефони бобоша мегирам, 1 соат ним соат гап мезанам. духтарам духтари калон шидай, дигар рози дил мекунад қатъи ман. эй худоҷон, амин тез дарак мара ба пеши фарзандаком соғ саломат бирасон ки дар оғӯш бигирам. тӯли 3 сол аст ки ман фарзандома надидам ва мехоҳам ақаллан як бора михе айбуҳошон сер кунам, матча кунам, дӯстдорӣ кунам фарзандома. ба худо ин рӯза ман беҳад интизорам. дӯстони азиз, дар ҳаққи ман дуо кунем ки соғ саломат ба пеши фарзандаком бирасам. насиб кардагӣ боша рафтам қатъи кӯдаком мехезем хонаи хуштоманам мерем, хисри хуштоманам даоҷа камтарак меистем ва омадан да падарма мегирам, миём барои падарма документ мекунам. дӯстони азиз, мехоҳам ба ҳамин комментария ҷавоб гардонам. дар иҷа нависондиянд ки шумо хона надоред ку Россияда. мега ин чӣ хели паспорта 5 сола? ба фикрам паспорттон. не хоҳарҷон, паспорт 5 сола намешава. ин мисол РВП ё 3 сола мешава, паспорт 5 сола намешава. мумкин регистратсия мешава 5 сола, 1 сола хеле мешава. уживай паспортай. ӯ фарқ надорад шумо хона дорен надорен, ки пропискаи постоянӣ дошта бошен. тамом ши, дигаи чӣ дар кор нест. дар иҷа боша дӯстони азиз, имрӯза навормона ба охир мерасонем. то наворҳои оянда Аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. дӯстони азизам.